дуруд бинандагони гиромӣ, нашри навбатии барномаи аз паёмро манзури шумо мегардонем. ҳоло ҳамсӯҳбати мо ҳастанд Некрӯз Сафарзода, номзади илмҳои ҳуқуқшиносӣ, омӯзгори факултети ҳуқуқшиносӣ, Академияи идоракунии давлатӣ назди Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон ва Абдукарим Зарифов, омӯзгори Академияи идоракунии давлатӣ назди Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон. Суҳбати мо бо дар назардошти нуктаҳо ва андешаҳое сурат мегирад, ки аз паёми Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз 28 декабри соли 2023 бармеоянд. Пешвои миллат паёмро аз таҳдиду хатарҳои замони муосир оғоз мекунанд ва бо дар назардошти ин таъмини рушди устуворро дар соҳаҳои гуногуни иқтисоди мамлакат ёдовар мешаванд ва ҳамзамон бо дар назардошти рушди дурнамо ва дар маҷмӯъ таъмини рушди устувор ҳам дар муносибатҳои дохилӣ ва ҳам дар муносибатҳои хориҷӣ аз тақвияти нерӯи инсонӣ, аз ворид кардани технологияи ҳушманд ва мубориза бо хатару таҳдидҳои замони муосир ёдовар мешаванд, ё ин ки таъкид мекунанд ҳамин масоилро. вақте ки дар хусуси вазъиятҳои муташанниҷ ё ин ки буҳронӣ, мафкуравӣ, сиёсии авзои ҷаҳон суҳбат мекунем, хатари якуми ба вуҷуд овардани ҳамин гуна авзои мураккаб ин албатта ҷараёнҳои радикалӣ мебошанд, иртиҷоӣ мебошанд, ки терроризм, экстремизм аз зумраи ҳаминҳо аст. ва хатари ба давлатдории миллӣ махсусан таҳдид кардани ҳамин ҷараёнҳо ин аст, ки бештар ҷавонон ки қишри фаъоли ҷомеаҳо маҳсуб мешаванд, фирефта мешаванд дар ҳамин хатарҳо, дар ҳамин ҷараёнҳо. биёед аз ҳамин хусус суҳбатро оғоз кунем, ки бевосита пешвои миллат дар паём ин масъаларо ҳам зикр карданд ва ҳам аз оқибатҳои ногувори он ҳушдор доданд. Ташаккури зиёд. Воқеан паёми пешвои муаззами миллат фарогирандаи тамоми ҷабҳаҳои муҳими давлату давлатдорӣ ва ҳаёти ҷомеаро дар худ фаро гирифта буд ва яке аз масъалаҳои бисёр муҳим ва рӯзмарра ки имрӯз ба ҳисоб меравад, ин гаравидани ҷавонон ба ҳар гуна ҳизбу ҳаракатҳои террористиву экстремистӣ ба ҳисоб меравад, ки масъалаи мазкур аз мадди назари паёми пешвои муаззами миллат канор нарафта буданд. Бо ин назардошт Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба аъзои Маҷлиси Миллӣ ва вакилони маҷлиси намояндагони Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон ишора намуданд ва таъкид карданд, ки бо дар назардошти хавфи ба вуҷуд омада моро зарур аст, ки муносибатҳои мазкурро аз диди муносибатҳои наве ки имрӯз тақозо мекунанд ва зарурат ба миён оварданд, то мо таҷдиди қонунгузорӣ намоем, чораандешӣ намоем ва қонунҳоеро қабул ва мавриди амал қарор диҳем, ки онҳо тавонанд ҳамин муносибатҳои ба вуҷуд омадаро аз диди ҳуқуқӣ ва аз диди қонунгузорӣ мавриди танзим қарор диҳанд. Ва баъдан зимни вохӯрии худ бо аъзои фаъоли ҷомеаи шаҳрвандӣ ва ходимони дин низ пешвои муаззами миллат ин масъаларо бори дигар ба миён гузоштанд ва ишора карданд, ки имрӯз хавфи бештари гаравидани ҷавонон ба ин гурӯҳҳову ҳаракатҳои террористӣ ба миён омадааст ва моро зарур аст, ки барои пеши роҳи ин маҷроро гирифтан, пеши роҳи воридшавии ҷавононро ба ҳар гуна ҳаракатҳои террористиву экстремистӣ бигирем ва нагузорем, ки бо ин амали онҳо ба обрӯву эътибори давлат дар арсаи байналмилалӣ як латмаи сахт ворид шавад. Бо ин назардошт дар паёми пешвои муаззами миллат ишора карда шуд, ки мо бояд ҳисси ватандӯстӣ, арҷгузорӣ ба арзишҳои миллӣ ва як нав ҳувияти ватансозии ҷавононро бояд баланд бардорем, то онҳо дарк созанд, ки ояндаи давлат, ояндаи миллат маҳз дар дасти ҷавонон қарор дорад ва ҳар он амали нек ва ҳар он ташаббуси неке, ки онҳо имрӯз анҷом медиҳанд,
ин ба хотири ояндаи дурахшони давлати мо тоҷикистони азиз нигаронида шудааст ва мо бояд ҷавононро барои бунёди як давлати миллӣ, барои як давлате ки тавонад барои наслҳои оянда хизмат намояд ва фазои ором, сулҳ, субот дар он ҳукмронӣ намояд, таъмин созем ва ҳамаи ин ҳадаф ва роҳҳое ки мо имрӯз анҷом медиҳем ба хотири ояндаи дурахшони тоҷикистони азиз аст ва фикр мекунам ин замоне муяссар ва имконпазир хоҳад шуд агар мо ҷавонони имрӯза, насли навраси имрӯзаро дар роҳияи бунёди давлати миллӣ, дар роҳияи арҷгузорӣ ба ришои тарихию фарҳангии худ ва аз ҳама муҳим дар роҳияи ватандӯстдориву ватанпарастӣ тарбия намоем. ташаккури зиёд. хуб, дар бораи нуфузи байналмилалии давлат дар арсаи байналмилалӣ вақте ки суҳбат мекунем ва ҳар ташаббусе ки изҳор доштед ки рӯи даст мегиранд ҷавонон имрӯз, манфӣ бошад, доғ аст, мусбат бошад, албатта ки шаъну шарафи давлатдории миллии моро, миллатро дар арсаи байналмилалӣ боло мебарад. ва вақте ки ба паём назар меандозем, дар хусуси масъалаҳои иҷтимоии паём таваҷҷӯҳ мекунем, ҳамин ҷавонон ки қишри фаъол ҳастанд, дар ҳамин масъала дар меҳвар қарор мегиранд, яъне дар масъалаҳои иҷтимоӣ дар меҳвар қарор мегиранд. ва пешвои миллат дар ҳамин паём бо дар назардошти ҳамин заруратҳо аз он ёдовар шуданд, зикр карданд ки ҷавонон бояд дониш омӯзанд, ба касб омӯзӣ фаро гирифта шаванд ва махсусан ба таҳсил ва идомаи таҳсил фаро гирифтани духтаронро таъкид карданд, ки албатта агар як ҷавон фарз кардем як амале мекунад ки он муқобили ё ин ки алорағми ҳадафҳои миллии мо аст, ормонҳои миллии мо аст, як духтар ки оянда модар мешавад, кадбонӯи хона мешавад, метавонад чандин ҳамин фарзандҳоеро тарбия кунад, ҷавононе тарбия кунад ки онҳо баръакс манфиатҳои моро ҳамеша пуштибон бошанд. яъне беҳуда намегӯям ки дар домони поки модар миллат тарбия меёбад. ба ҳамин хотир аз таҳсили духтарон таъкид карданд ва дар ҳамин ҳошия ба соҳибилм шудан, соҳибкасб намудани ҷавононро низ дар мадди аввал гузоштанд дар паём, дар масъалаҳои иҷтимоӣ. хуб, дар ин росто чӣ назар доред? албатта паёми президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон ки ба мақомоти парлумони касбии кишвар маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон санаи 28 декабри соли 2023 ироа гардид, фарогири тамоми масъалаҳои муҳимтарини сиёсати дохилӣ ва хориҷии кишвар буд. бале, бардоште ки аз ин паём мо гирифтем, дар он як қатор масъалаҳои муҳим ва умдаи сиёсати давлатӣ дар самтҳои гуногун бозтоб гардиданд. бале, яке аз масъалаҳои меҳварие ки дар сиёсати имрӯзаи давлату ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ҳамеша ва пайваста мавриди таъкид ва дастгириҳо қарор мегирад, ин сиёсати иҷтимоии давлату ҳукумати тоҷикистон мебошад. бояд қайд намуд ки роҳандозӣ намудани сиёсати густурда ва бомароми иҷтимоӣ сарчашма мегирад аз муқаррароти моддаи 1 Конститутсияи ҷумҳурии тоҷикистон ки ҷумҳурии тоҷикистонро ҳамчун давлати иҷтимоӣ эълон кардааст. ва эълон кардани давлати иҷтимоӣ мазмун ва мароми он дар он мебошад ки фаъолияти давлат, ниҳодҳои давлатӣ ва мақомотҳои он баҳри таъмини шароити арзандаи зиндагӣ ва инкишофи озодона барои тамоми қишрҳои аҳолӣ равона мегардад. аз ин рӯ дар сиёсати иҷтимоии давлату ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон дастгирӣ ва рушди соҳаҳои илму маориф бахусус баҳри имкони шароит фароҳам овардан ба гирифтани таҳсилот, бозомӯзӣ ва касбомӯзии ҷавонон мавқеи меҳвариро дорад. махсусан духтарон. бояд қайд намуд ки давлату ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон дар зарфи зиёда аз
33 соли истиқлоли давлатӣ баҳри донишандӯзӣ ва маълумотро гардонидани духтарон, хусусан онҳое ки аз ноҳияҳои дурдаст мебошад, шароити имкониятҳои хубро фароҳам овардааст. ташаббусҳои созандаи пешвои муаззами миллат президент ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар соҳаи илм ва ориф бағоят бисёр мебошанд. аз зумраи онҳоро мо якчандтои онро номбар карда метавонем ки махсус баҳри дастгирии ҷавонон, хусусан маълумотнок гардони духтарон ва дар оянда ҳамчун соҳибкасб соҳиби илм гардондани онҳо хизмати босазое гузоштааст. ин дар он мебошад ки ироаи фармонҳои президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ва қабул кардани барномаҳо ва дурнамоҳои давлатӣ дар самти ҷудо намудани бурсияҳои таҳсил ба духтарону ҷавонони деҳот барои гирифтани маълумоти олии касбӣ ва ҳамзамон дастгирии занон, ҷавондухтарон барои таъин намудан ба вазифаҳои роҳбарикунанда ва дар ин росто такмили донишандӯзӣ ва касбомӯзии онҳо хеле муҳим мебошад. бояд қайд намуд ки дар паёми президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар доираи иқдомоти анъанаҳое ки баҳри амалӣ сохтани сиёсати иҷтимоӣ ва дастгирии ҷавонон, хусусан духтарон гирифта буд, махсус таъкид ба донишандӯзӣ, касбомӯзӣ ва ҳамзамон забономӯзии ҷавонон, хусусан духтарон таъкидҳои муайян намуданд ва дар ин замина дастуру супоришҳои махсус ба ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва вазоратҳову мақомотҳои марбут дода шуд ки то ки баҳри аз сари нав ба ин масъала дидгоҳи нав ва ё такмил додани низоми омодасозии кадрҳои соҳибтахассус ва ба бозори меҳнат мутобиқ ба бозори меҳнат ва ҳамчунин масъалаи забономӯзӣ ва омӯзиши забонҳои хориҷӣ барои ҷавонон ва дар ин васила дастгирӣ ва ҳавасманд намудани ҷавонон, хусусан бонувон ва духтарон низ бисёр андешаҳои судманд ироа гардид. дар ҳамин замина бояд таъкид намуд ки чун аксарияти аҳолии кишварро ҷавонон ташкил медиҳанд, пешвои муаззами миллат ишора бар он намуданд ки мо бояд ҷавононеро тарбия ва ба бозори меҳнат сафарбар намоем ки онҳо дорои донишҳои муосир ва ҳамзамон донандаи забонҳои хориҷӣ бошанд. махсусан яке аз нигарониҳое ки пешвои муаззами миллат дар паёми имсолаи худ карданд, ин аз кам будани мутахассисон, махсусан ҳуқуқшиносони сатҳи байналмилалӣ ба ҳисоб мерафт. ва пешвои муаззами миллат ба сохторҳои дахлдор ҳам ишора карданд ва як нав дастур ҳам доданд ки ҷиҳати бартараф намудани мушкилоти мазкур тадбирандешӣ намоянд. бо ҳамин назардошт мехоҳам таъкид созам ки дар академияи идоракунии давлатии назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ихтисоси ҳуқуқи байналмилалӣ фаъолият менамояд ва ин ихтисос мутахассисонро аз рӯи ихтисоси ҳуқуқи байналмилалӣ омода мекунад ва махсусан таъкид кардан лозим аст ки дар ихтисоси магистратураи ҳуқуқи байналмилалӣ тамоми дарсҳо бо забони англисӣ сурат мегиранд ва ҳадаф аз ин роҳандозӣ намудани донишҳои ҳуқуқӣ бо забонҳои хориҷӣ ва беҳтар намудани сатҳи забондонии донишҷӯён ва ҳамзамон дар шароити муосир ва дар назардошти ҳадафҳои давлату миллат омода кардани онҳо то дар арсаи байналмилӣ тавонанд ҳадафҳои давлату миллатро мавриди ҳифз ва ҳимоя қарор диҳанд. инчунин бояд таъкид кард ки дар ҳамин соҳа, яъне дар самти омодасозии ҳуқуқшиносони байналмилалӣ мо шартномаи дуҷониба бо донишгоҳи миллии ҷумҳурии Қазоқистон роҳандозӣ намудаем ки донишҷӯёни мо як соли таҳсилро дар ин донишгоҳ анҷом медиҳанд ва донишҷӯёни онҳо як соли таҳсилро дар академияи идоракунӣ анҷом медиҳанд ки ин бо мақсади табодули таҷриба, беҳтар намудани сатҳи забондонии донишҷӯён ва ҳамзамон дар
заминаи ин омода кардани ҳуқуқшиносоне маҳсуб меёбад ки дар арсаи байналмилалӣ ҳадафҳои давлату миллати моро тавонанд дар оянда ҳифз намоянд. яъне мо бо мақсади бартараф кардани ҳамин камбудиҳои ҷойдошта то ҳадди имкон ташаббусҳоро рӯи даст гирифтаем ва дар ин замина нақшачорабиниҳои сатҳи академӣ ва факултетӣ ба тасвиб расидаанд ва мо дар пайи ислоҳи камбудиҳои ҷойдошта қадамҳои устувор ниҳода истодаем. ташаккури зиёд. пешвои миллат дар паём изҳор доштанд ки аз 41 000 нафаре ки дар хориҷ имрӯз таҳсил мекунад, зиёда аз 11 нафарашонро духтарон ташкил медиҳанд. ва ин албатта дар замони соҳибистиқлолӣ шумораи қобили пазириш аст, қобили студанӣ аст ва пешвои миллат боз ҳам дастур доданд ки ҳамин шумора бояд афзоиш дода шавад, зиёд карда шавад. яъне шумораи таҳсили ҷавонон ва аз ҷумла духтарон дар хориҷи кишвар бо мақсади такмили ихтисос идомаи таҳсил. хуб, воқеан давлатро, ҷомеаро кадри болоёқат, босавод, донишманд муаррифӣ мекунад дар арсаи байналмилалӣ ва ҳамин таъкидҳои пешвои миллат низ бо мақсади боз ҳам рушди муносибатҳои байналмилалӣ аст. ҳамон гуна ки изҳор доштед, имрӯз мо мутахассисоне ки дар сатҳи байналмилалӣ ҳуқуқдон бошанд вазифа дорем тайёр кунем, яъне ниҳодҳои дахлдорро дар назар дорам. пешвои миллат низ ҳамин нуктаро таъкид карданд ва мутахассисони забондонро. ҳамин мавзӯъ ё ки ҳамин масъала моро ба мавзӯъ ё ин ки ба масъалаи муносибатҳо ё ин ки рушди муносибатҳои байналмилалии Тоҷикистон рӯбарӯ мекунад, ки дар паём бевосита таъкид карда шуд. биёед ба ин савол посух бигӯем ки кадом омилҳо ё кадом равишҳои дипломатӣ обрӯ ва нуфузи Тоҷикистонро дар арсаи байналмилалӣ боло бурданд ва рушди муносибатҳои ҳасанаро таъмин карданд. ташаккури зиёд. воқеан ҳамон тавре ки болотар ишора кардем, яке аз самти асосии паёмро ин масъалаҳои сиёсати хориҷии давлат ташкил медиҳад ва пешвои муаззами миллат низ ишора бар он намуданд ки Тоҷикистон дар соли 2023 тавонист ки дар арсаи байналмилалӣ мақом ва манзилати худро боз чандин маротиба баланд намояд. ва бояд таъкид намуд ки бо дар назардошти он ки Тоҷикистон дар сиёсати хориҷии худ сиёсати дарҳои кушодро ҷонибдорӣ мекунад ва роҳандозӣ намудааст, имрӯз аксарияти давлатҳои дунё ва ташкилотҳои байналмилалӣ моро ҳамчун як давлати ташаббускор, давлати сулҳхоҳ ва давлати бигем ки соҳибихтиёр дар арсаи байналмилалӣ эътироф менамоянд. маҳз натиҷаи тадбирандешӣ ва муаррифии шоистаи давлат дар арсаи байналмилалӣ аст ки имрӯз Тоҷикистон бо 183 давлати дунё робитаи дипломатӣ ва дӯстонаро баро мондааст. аъзои зиёда аз 57 ташкилотҳои бонуфузи байналмилалӣ ҳаст ва яъне ин шаҳодат аз он медиҳад ки мо ҳамчун як субъекти комилҳуқуқи ҷомеаи байналмилалӣ имрӯз дар кураи замин мақом ва манзилати худро дорем ва ташаббусҳое ки имрӯз Тоҷикистон дар арсаи байналмилалӣ карда истодааст аз ҷониби аксарияти ҷомеаи ҷаҳонӣ қобили пазириш гардидаанд. дар паёми имсолаи худ пешвои муаззами миллат махсус таъкид карданд ки соли 2023 ташаббуси панҷуми ҷумҳурии Тоҷикистон дар арсаи байналмилалӣ ҷонибдорӣ карда шуд ва ин низ ба масъалаи ҳифзи прияхҳо нигаронда шудааст. ҳамзамон бо пешниҳоди ҷумҳурии Тоҷикистон 21 март ҳамчун рӯзи умуми ҷаҳонии ҳифзи прияхҳо эълон карда шуд ва дар ин замина хазинаи байналмилалии ҳифзи прияхҳо таъсис ёфт ва соли 2025 дар шаҳри Душанбе конференсияи байналмилалӣ дар ин самт ташкил ва баргузор карда мешавад ки ин низ як нав имконияти хубест барои муаррифии Тоҷикистон дар арсаи байналмилалӣ. бояд таъкид намуд ки ҳамаи ташаббусҳое ки ҷумҳурии Тоҷикистон дар самти муаррифии худ дар арсаи байналмилалӣ карда истодааст, ин бо дар назардошти манфиатҳои давлату миллат ва халқи тоҷик анҷом дода мешаванд. зеро
агар мо ба моддаи 11 конститутсияи ҷумҳурии тоҷикистон низ таваҷҷӯҳ зоҳир намоем, дар он ҷо ишора мешавад ки тоҷикистон истиқлолият ва соҳибихтиёрии дигар давлатҳоро эҳтиром мегузорад ва бо дар назар дошти манфиатҳои халқи тоҷик метавонад ба узвияти ин ё он ташкилотҳои байналмилалӣ ворид шавад, бо ин ё он давлат ҳамкориҳои худро ба роҳ монад. Яъне дар мадди аввал манфиати халқи тоҷик гузошта шудааст. Бо ин назардошт дар муносибатҳои дипломатие ки имрӯз давлату ҳукумати кишвар роҳандозӣ намудааст, ҳадаф ва аслияташ низ аз он иборат аст ки мо тамоми ҳадафҳое ки имрӯз дар назди давлати худ гузоштаем, ҳам ҳадафҳои стратегӣ, ҳам ҳадафҳои дипломатӣ, умуман дар ҳамаи ҷабҳаҳо бо дар назардошти ба инобат гирифтани принсипи баробарҳуқуқӣ, соҳибихтиёрӣ ва эҳтиром гузоштан ба арзишҳои халқу миллатҳо онро ба роҳ мондаем ки ин самараи нек дода истодааст. Ва Тоҷикистон ҳамчун узви фаъоли ҷомеаи байналмилалӣ тамоми муносибатҳои хориҷии худро бо дар назардошти меъёрҳои муқаррарнамудаи ҳуқуқи байналмилалӣ, бо дар назардошти эҳтиром гузоштан ба соҳибихтиёрии халқу миллатҳо ва дар ҳалли мушкилоти ҷомеаи байналмилалӣ аз зумраи давлатҳои пешоҳанг ба ҳисоб меравад. Ҳамаи ин дар маҷмӯъ имконият фароҳам оварда истоданд ки мо дар арсаи байналмилалӣ ҳадафҳои худро аз як тараф амалӣ созем, аз тарафи дигар баҳри ҳалли мушкилоти ҷомеаи байналмилалӣ ҳамчун давлати бигем ташаббускор баромад намоем ва роҳи ҳалли онҳоро пешбарӣ кунем. Бале, ва ин аз он шаҳодат медиҳад ки мо чун узви фаъоли ҷомеаи байналмилалӣ дар ҳалли мушкилоти ҷомеаи инсонӣ бетараф нестем. Масъулиятшиносем. Бале, масъулият дорем. Марҳамат, шумо чӣ мегӯед? дар паёми президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба Маҷлиси Олии кишвар сиёсати хориҷии ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамаҷониба мавриди таҳлилу баррасӣ қарор гирифт ва махсусан он иқдомоту ташаббусҳои созандаи давлату ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар арсаи байналмилалӣ як маротиб бозрас карда шуд. бояд қайд намуд ки ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамчун узви комилҳуқуқи ҷомеаи ҷаҳонӣ, ҳамчун давлати соҳибихтиёри демократӣ имрӯз робитаҳои хориҷии худро бо ташкилоту созмонҳои байналмилалӣ ва минтақавӣ дар асоси санадҳои ҳуқуқии байналмилалӣ бо дар назардошти ҳифзи манфиатҳои миллӣ ва давлатӣ ҳамкориро ба роҳ мондааст ва дар ишора ба суоли шумо қайд намуданиам ки дар баробари ташаббусҳои созандаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар самти тағйирёбии иқлим ва ташаббусҳои Тоҷикистон дар самти об, имрӯз давлати Тоҷикистон дар арсаи байналмилалӣ як қатор иқдому ташаббусҳои созандаро дар масъалаҳои таъмини сулҳ ва амнияти сартосарӣ дар тамоми кишварҳои олам ва ҳамчунин муқовимат бар зидди таҳдиду хатарҳои ҷаҳони муосир аз қабили экстремизм ва терроризмро роҳандозӣ кардааст. ҳукумати Тоҷикистон дар симои пешвои миллат на фақат ташаббусҳоро пешбарӣ мекунад, ҳамзамон роҳи ҳалли онҳоро низ муайян мекунад, мушаххас мекунад. яке аз роҳҳои ҳалли ҳамин мушкилот пешвои миллат мегӯянд ки ҳамкории муштарак аст. аз як гиребон сар баровардани ҳамин субъектҳои муносибатҳои байналхалқӣ аст. агар ҳамин чизро ҳамаи давлатҳо дарк накунанд ва дастаҷамъона муташаккил бар зидди таҳдиду хатарҳои замони муосир мубориза набаранд, воқеан ояндаи ё сарнавишти баъдинаи инсоният дар кураи замин норошан аст ва зери савол меравад. пешвои миллат зимни ташаббускорӣ ҳамин масъалаҳоро низ ба ҷониби ҷомеаи ҷаҳонӣ ҳушдор медиҳанд, мавриди таҳлилу баррасӣ қарор медиҳанд. марҳамат. албатта дар баробари ташаббусҳои созанда ҷумҳурии Тоҷикистон низ баҳри ҳалли қазияҳои байналмилалӣ ва мушкилотҳои имрӯзаи глобалӣ иқдомоту тадбирҳои муассирро баҳри
бартараф намудани мушкилотҳои байналмилалӣ роҳандозӣ намудааст. бояд қайд намоем ки аз ҷониби ҷумҳурии тоҷикистон дар самти муқовимат бар зидди хавфу хатарҳое ки ба таъмини амният ва сулҳи сартосарӣ таҳдид менамоянд, имрӯз дар доираи ҳамкориҳои байналмилалӣ бо кишварҳои узви иттиҳоди давлатҳои мустақил як қатор иқдомоти наҷиб роҳандозӣ гардидааст. имрӯз ҷумҳурии тоҷикистон махсусан шаҳри Душанбе ба маркази баргузории ҳамоишҳои байналмилалии минтақавӣ дар самти ҳалли масъалаҳои таҳдиди амниятии ҷаҳони муосир табдил ёфтааст. шаҳри Душанбе мизбонии як қатор чунин ҳамоишҳои сатҳи баландро дар сатҳи сарони ҳукуматҳо ва дар сатҳи вазирони корҳои хориҷӣ низ баргузор намудааст ва дар доираи ҳамоишҳое ки дар ҷумҳурии тоҷикистон баргузор мегардад таъсиси марказҳои муқовиматкунанда бар зидди экстремизм, терроризм, махсусан дар доираи созмони амният ва ҳамкории дастаҷамъӣ ва ҳамчунин роҳандозӣ намудани маркази муқовимат бар зидди ҷиноятҳои кибернетикӣ низ масъалагузорӣ карда шудааст. воқеан масъалае ки инҷо матраҳ гардид бозгӯкунандаи он аст ки роҳи ҳалли дилхоҳ мушкилоту низоъҳое ки имрӯз дар арсаи байналмилалӣ ба вуҷуд омадаанд, ин муттаҳидии субъектони ҳуқуқи байналмилалӣ аст. чаро? чунки агар мо ба муносибатҳои имрӯзаи ҳуқуқи байналмилалӣ таваҷҷӯҳ зоҳир намоем, ҳам ташкилотҳои байналмилалӣ ва ҳам давлатҳои абарқудрат талош бар он кардаанд ки ҳуқуқ, озодӣ ва умуман муносибатҳои байналмилалиро дар доираи санадҳои мери ҳуқуқии байналмилалӣ мавриди танзим қарор диҳанд, яъне дар шакли де юре танзим намудани муносибатҳои ҳуқуқи байналмилалӣ. аммо масъалаи дар амал татбиқ сохтан ва иҷроиши меъёрҳои санадҳои қабулгардида ин масъалае ҳаст ки аз ҳама муҳим ба ҳисоб меравад. чаро? чунки агар мо ҳар қадаре санади меъёри ҳуқуқии зиёдро қабул намоем, аммо иҷроиши он таъмин нагардад, пас ин санадҳои меъёри ҳуқуқии қабулкардаи ҷомеаи байналмилалӣ танҳо дар рӯи коғаз боқӣ мемонанду халос. бо ҳамин назардошт, агар шумо таъкидҳои чандин маротибаи пешвои муаззами миллатро низ дар ёд дошта бошед, ишора карданд ки имрӯз ҷомеаи байналмилалиро зарур аст ки барои татбиқи меъёрҳои ҳуқуқи байналмилалӣ ташаббусҳои созанда рӯи даст гиранд. на ин ки фақат дар доираи як санади меъёри ҳуқуқӣ мо онҳоро эътироф кунем, балки дар самти иҷроиш, яъне дар самти дар амал татбиқ сохтани онҳо низ тадбирҳои созандаро дар амал пиёда намоем. ва роҳи асосии расидан ба татбиқсозии меъёрҳои санадҳои байналмилалӣ низ аз он иборат аст ки ҳамин субъектони қабулкардаи меъёрҳои ҳуқуқи байналмилалӣ дар мадди аввал худашон бояд дар иҷроиши меъёрҳои санадҳои меъёри ҳуқуқи байналмилалӣ пешоҳанг бошанд, худашон бояд намуна бошанд ва пас он мо метавонем ки ҳам суботи байналмилалиро дар ҷомеаи имрӯза таъмин созем, ҳам риояи ҳуқуқу озодиҳои инсонро таъмин намоем ва ҳам баҳри як ҷомеаи воқеан созандаву орому осоишта ки барои наслҳои оянда ба мерос гузорем сухан ронем. ташаккур барои суҳбат ва ибрози андешаҳо. бинандагони гиромӣ, ёдовар мешавем ки суҳбате доштем бо Некру Сафарзода, номзади илмҳои ҳуқуқшиносӣ, ва Абдукарим Зарипов, омӯзгорони факултети ҳуқуқшиносӣ, академияи идоракунии давлатӣ назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, вобаста ба шарҳу тавзеҳи нуктаҳои паёми президенти ҷумҳурии Тоҷикистон. муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар бораи самтҳои асосии сиёсати дохилӣ ва хориҷии ҷумҳурӣ аз 28 декабри соли 2023. суҳбати мо дар ин ҷо ба поён мерасад. барномаҳои дигари телевизиони Тоҷикистон идома доранд.